роҳ ба роҳ меандешидем ки чӣ монанде сабаб гардида то ин маконро бо номи ин шахси азизи ислом биноманд. ҳоло он ки қисмати бештари одамон дар тоҷикистон бобати ҳаёт ва зиндагиномаи имом Ҳасан Аскара маълумот надоранд. мавзеъи имом Аскари ба қавли мардуми ҳамон минтақа, имом Аскари яке аз мавзеъҳои таърихӣ дар ноҳияи Шамсуддин Шоҳӣ мебошад. ғайр аз оне ки ин мавзеъи таърихӣ аст, дар навбати худ як зиёратгоҳи аҳли дину мазҳаби суннӣ ва мусулмонон ҳаст. дар мавриди номи ана ҳамин мавзеъи таърихӣ дар сарчашмаҳои таърихӣ ривоятҳои зиёде ҳастанд. аз он ҷумла дар китоби муҳаққиқ Алихон Зарифӣ Саргаҳи диёри Хуршед як ривояти бисёр аҷиб аст дар мавзеъи номи ҳамин ҳазрати имом Аскарӣ. гӯё Ҳасани Аскарӣ аз шумораи имомҳои 12гона, имоми 11 соли 845-846 дар Мадинаи Мунаввара ба дунё меоянд. падари он кас бо номи Ал-Ҳодӣ дар давраи хилофати Ал-Мутаваккил аз шаҳри Мадинаи Мунаввара ба шаҳри Сомарҳои Ироқ сафар мекунад ва он ҷо зери таъқиби шадиди хулафо қарор мегирад ва баъд аз 10 солӣ дар шаҳри Сомарҳои Ироқ зиндагӣ карданашон соли 868 аз дунё мегузаранд. ва ба қавли тахаллуси Аскарӣ аз ҳамун ба номи имом Ҳасан аз ҳамун шаҳри Сомаро аст. ба қавли дигар шаҳри Сомароро Мадинатул Аскарӣ ҳам мегӯянд, яъне шаҳри аскарҳо. ва ба қавли муҳаққиқ тахаллуси Аскарӣ ба унвони имом ба номи имом Ҳасан аз ҳамин ҷо гӯё часпида шудааст. баъд аз оне ки падарашон вафот мекунад, он кас ки 5 фарзанд доштанд, Ҳасан, Ҳусайн, Ҷаъфар, Муҳаммад ва як духтар бо номи Оиша. ва ана ҳамон имоматиро ба маҳз ба Ҳасан ки бисёр як ҷавони донишу закӣ ва ҳушёр буданд, имоматиро ба фарзандашон Ҳасан мегузоранд. ва аз ҳамин ҷо имоми 11 имом Ҳасан мешавад, имом Ҳасани Аскарӣ.